Салому алайкум, дӯстони азиз. 26-уми июн, пага Иди Ваҳдат. Соат 5, соат ози 5:25 да бедор шудум. Будильник мондагӣ будум барои меҳмон. Оз бояд 6:30 да бром бирам, занака бигирам. Дина дар хонаи чанд мондум, шумо уҷо наздик буд, хамҷа местум, гуфтак. Ангурои моро дидем? Сол ангур мехӯрем да. Саҳар чӣ хел салқинака. Ино ду каса хо мерафтиян шави. Тамошобино, нигоҳ кунед, ҳар душ як ҷода. Барсик фаҳмид, ки ман бедор шудам. Саҳарои моро инами нав завод сохтиян дар поёно. Манзараи овозиро безеб мекунад ҳамун завод. Карьераи чи санг мешкананд, щебень мекунанд. Барсик мара нашинохтеста чи? Барсик, Барсик даже соати 5 намехеста, уже маълумай, тамбалӣ када омадеста. Барсик, Барсик пашмои танаш алишидеста, барои дига хишта, болош зарда, сиё. Чӣ кардӣ, Барсик? Хести ай хоб? Усу, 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 акда танам наша. Биши ҳамҷа, биши. Буда танаш одамо хуча шака. Бишин. Чӣ мегӯй? Зиндагиё соз, ама тинҷ. Хонаҳоро охранять кардишти. Мегӯ, мо танга тилло дорем, Барсик дута дорем. Браха, бра. Броли барвақта хӯрда то соати 8 нура. Ҳеҷ кас намегардад дар кӯчо. Боир шанбеай. Ята кофе кардам, омадам иҷа. Ман чӣ шунонда будам, тамошобино? Ҳане, ҳане биромада. Чанд сол ҷода ҳане набудина, нав. Я броя и меброя некин. Некина ино дадаи алафа утанину чида. Чӣ гуфтани будам? Ака саҳари хестам. Якум коре кардам, гуфтам, бедром кани дуруни аккаунтом яке таҷмамашоу чудным образом гум нашуда. Так медром ки нест, аккаунт полный нест. Адсенс шхай надромадам. Творческий студия медром, нест. Ҳама уже каналиё пештара ман номша таҷмамашоу кардам. Чанд рӯз ахборои зур буду, вақт набуд бимонам. Рӯз ай меҳмона короша буд кунам, ба пай канал мешам насиб. Ана ози соат уже 6 шудеста. Рамналям вай, се бор акаш гузаштам, да болои кат буд, намехезад. 20 кам 8 ма бояд уже дар пеши ӯ занак бошем, ки мо ба сари анам чеки банкаш биравем, бо ким ҷои дига биравем. Баъд бозори Меҳргон мерава, ягон чи мегира шушда. Баъд занакакае дуруни тюрьма дировардем, баъд тамом, функсияи мо тамом мешавад, миссияи мо. Хеле тамошобино, мо бозори Меҳргон омадем. Саҳар қатӣ айҷа ягон чи майда чайда мегирем, баъд мерем. Попуши бигирем. Попуши? Попуши мегирем, якта шорт мегирем. Нигоҳ кунед, чия чӣ хушрӯя, на? Хушрӯя. Ҳаста ҳам хеле бозор дар тарафи шумо? Шлоқма чӣ ном дорад? Ворух. Ҳамун худи ҳамун ворух бо чанд дига деҳа пеҳа надорад? Чилоқ, чилоқ ҳаст, хеле бозори бозораш нест. Даҳ сара аст. Ин амҷа да бозор Меҳргонда буд, як бозори либосӣ буда дар пуштиш. Ман якум бор дидистам. Одамо ай ворух медонанд, ки дар пушти иҷаи хали бозорай. Ман инамҷаро медонам, тамоми ҷоша якум бор дидистам. Ина чанд сол диден, одамо ворух медонам, ман намедонам, дар тай бимона ин бозор. Ки омадам? Тарафи нон. Нонхарӣ омадем, ана иҷа бинед. Не свежий. Ҳа? Бинед, чӣ помидорои свежий. 10 сом? 10 сом. Ҳо, гирем. Свежий помидор. Свежий зелень, ҳама чиз свежий. Ҳами соати 8 нашидан дам гармае, ки можа я партия харидем. Сабзавотошам. Ана чӣ монда? Че номаш? Савзӣ, пиёз, картошка, ам хеле чизош монда, тарбуз, бо намедонам чим чи дигами мелочош. Олами чойора бинед, чанд намуд чой. Ин чой чӣ боша? Грузинский чай, элитный чай 95, иранский чай 60 сум. Ай ҳама қимат иранский дар меҳмони мода элитный чай 110 дар буда. Ҳама қимат анамо иранский чай дар тамошобино. Иш чам иранский чай, чой хокакӣ, жасминовый чай 80 сум, чой 110 сад сумашам буда. Хеле чойи қиматам буда, тамошобино. Инҷам бӯи чой кадеса. Вьетнамский 90. Се партия харид кардем, оли харид тамом нашуда. Оли бо помидор, бодринг, не, чи мегӯяд, чақадир амнали ҷои шиштан наёфте. Не, не, чи аст? Савзӣ, картошка, пиёзш модая, ов хардеса, тарбуз аминҷо харем, мега биё биёрем. Сумай берун кра, тарбуз ай берун мехарем. Янга музи омади. Тамошобинои намо, ҳамаи чимона гирифтем, овардем. Ҳози ҳамаша менависем, занакака гисел мекунем, медроя встреча қати шавҳараш ба май пайкори худ мешим. Занакака бурдум, ҷобаҷо кардам, дромад пеши шуш, ози пеши оперка даем. Бовар мекунӣ, ҳама гишна шудам. Завтрак накарда, дим биядош, гишна гирифтум, рамно рафтем ягон ҷо завтрак кунем, ки намешава. Агар не, ман обычно завтрак намекунам. Бо ман ирӯз як кофе хӯрда будам. Хулоса, бегаи мо ҳамиҷа даем, ҳами точка даем. Бегаи даиҷа чӣ мешава? Концерт. Сафар Муҳаммад, Мадина, короче, ҳами одамо ана тайёрӣ дидесиян, уҷада ҷои чӣ соз кардиян, сцена соз кардиян, саҳна. Ман манижара гуфтам, ки мебиёй. Ина уже мошиноро овардиян, ди ина дидиҷон, немона я сурх ва вай намоиши ретро автомобилҳоай. Фаҳмидем, уҷада саҳна наиза, мошинои ретро. Ия ҳами ҳама ҷода ҳами я сурха ди сиёҳ. Не, ки оли вай соати 4 сар меша, соат оли на 10 ай, 10:30. Соати 4, ай 4 то 6 ҳамун суратгирӣ қади автомобило, ай 6 ушу ушу гуфти худум концерт. Концерт. Ма ки Фарумарз ай 4 буроя дарс хона биравам, ма шара ваъда додам, ки концерт меоям. Ина мо омадем, ма ҳам завтрак мекунам, ҳам ябора обед. Рамнали борщ гирифта, дута нона мехӯрда боша. Мехӯрем ду нона. Иҷара кинои диски рафтеса. Шанкар. Чӣ омадем? СССР, тарелкаҳои лавхаридагӣ. Я бо компот гирифтем. Мам баднафсем. Як гала чиз гирифтем, нахӯрдем. Ма я сырник хӯрдум, нимта котлет Рамунали вообще якум хӯрд, дуюмша нахӯрд. Сабой кардем, бо наггетси гирифтум кӯдакода. Агар наггетсира нишон тимтона, чанд дона буд? Шашташ 15 сум, майда майдаи фач. Байнака компот зиёд карда, Рамуна компота чо мекунем? Мега бира бия бақлашкат. Мега пулш додаги. Инам ҳарумалол хӯрдем. Чи яке сахт гишна будем, амҷа мебием, мехӯри. Рамунали, ту дар пиёлаи ман туфтаисти. Мо дар пиёла акси Рухёр дидем. Сидни. Равшана нишон те, нигоҳ кунед, пастая на руш чиркинай, на ба танҳош чиркинай, даже чизе хӯрда, пасуда шутестай. Ози ман намедонам, чӣ кор кардания. Нигоҳ кунед, ина кори и руша бине, чӣ чиркинай. Ай, мерезони овора терку. Ова намекушам, ова гирон ку, ба ҷойга ова куш мега. Тарбуз хӯрдан, ҳама ҷошон чиркин. Ача, бикуш, бикуш, ача. Бира, куҷо бирам? Исфандиёр мега: «Мара сурат гир, мара сурат гир». Мо, короче, аё грехта рафтестем. Фаромарз омад, мора қапид. Тамошобино, ма қапидумтон, мега. Фаромарз ай дарс омад, иша бине. Баъди оббозия камтар рӯҳо тоза шидагиянд. Чия дар сумка битя? Чӣ овардиша, Фаромарз? Ҳичи наовардаета. И ревизора ҳа на накудадана. Фаромарз, чӣ дарсо? Фаромарз ради галочка мера, чумам немисиям. Фаромарз, дарсо чӣ хе? Тамошобино, яке ай подписчико дар комментария навистае, ки барои чӣ кӯдакотон ба фамилияи худтонанд. Ҳозир амҷа авқот шӯрбо андохтум, амҷа омадам, баъд дамида ёдам расид, гуфтум, ҳамин саволда ҷавоб диҳам. Дӯстони азиз, ман ҳамагӣ шаш фарзанд дорам. Аи шашта чорташ дар Тоҷикистон таваллуд шудагиай ва чорташ ба фамилияи Раҳмоналие. Фамилияи Раҳмоналӣ Ёрмухаммедов Раҳмоналӣ Раҷабалиевич. Не ки кӯдакҳои ма Ёрмухаммадзода, масалан, Дилафрӯз Раҳмоналӣ, Ёрмухаммадзода Фаромарз Раҳмоналӣ, ана михелиам, Ёрмухаммадзода Навбаҳор, Ёрмухаммадзода Дилафрӯз, Ёрмухаммадзода Шарафёр. Ҳамаи ҳамин чортае, ки дар Тоҷикистон таваллуд шуданд, ино Ёрмухаммадзодаям. Ва вақте ки ман Олмон рафтам, вақти рафтан ман, чӣ хеле ки гуфтумам, хеле гуфти урусо, спонтанно ки рафтагӣ будам, документҳои ма ба забони англисӣ заверять кардагӣ буданд дар нотариус. Ҳама ЗАГС, диплом, ҳама чим ба забони англисӣ. Вале мутаассифона дар Олмон хеле заверять кардагӣ ба забони англисӣ ягон қувваи қонунӣ надора. Ва ЗАГСи ма чӣ надошта, немисӣ ки набуд, ва ман натонистам пешниҳод карда ЗАГСи немисӣ. Ана ЗАГС доштум, ЗАГСи тоҷикӣ ма бурдагиам, сирхакайко, аҳди никоҳ. Ана баъд заверять кардагишам ба англисӣ нишон додум, ба эътибор нагирифтам. Ба ҳамин сабаб ду кӯдаки ман фамилияш Ёровай, дута Ёров Исфандиёр ва Ёров Равшан, дутае ки дар Олмон таваллуд кардагим, ба фамилияи худман. Ана и чортае ки дар Тоҷикистон таваллуд кардагим, ба фамилияи Раҳмоналиям. Барои ҳамин ман ёро ягон ҷой дига наовардам. Подозрительно, саволои подозрительный додастен, ки чива кӯдакот ба фамилияи худтан. Ана ҳамаш ба фамилияи худам нест, то ҳами дута немисиш ба фамилияи худман. Тамошо бинон, тамом. Ва имрӯз Раҳмоналӣ ҳами телевизори калон берун болои кат бировардай. Чихе овоза фаҳмидисте? Хӯрем, тамошо дорам. Ман як серияш монда, ҳеҷ не дуруст шуд, ки тамошо кунам. Хомшӯрбо кардистам, оз яҷа яду райҳон, яду пудинача мечинам, дар дег мепартом. Видеора партофтум дар Ютуб, то мерава, соат 9 мешава, чанд мешава. Анам хеле, тамошобинон. Ва чӣ гуфтани будум? Нигоҳ кунед, анҷири мо чӣ пой хеле шида. Инаи беол нест, постоянно об метиҳем, чунки анам хеле шида анҷирош, неки напухтиян оли. Аз инҷа пидина мечинам ва райҳон ядудона.